давраи ниҳоии тренинги омӯзиши стартап чойхона 13 ҷамъбаст шуд. чорабинӣ бо ташаббуси муассисаи давлатии ташаккул ва рушди соҳибкории Тоҷикистон дар вилояти Суғд ва донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баргузор гашт. оғози стартап чойхона 13 санаи 1 ва 2 сентябр буда рӯзи шанбаи ҳафтаи гузашта ба охир расид. дар озмун 20 нафар донишҷӯён аз тамоми донишгоҳҳои вилояти Суғд ширкат варзиданд. иштирокчиёни озмун беҳтарин бизнес лоиҳаҳои худро тариқи слайд ба аъзои ҳакамон муаррифӣ намуданд. ҳар яке бартариҳои лоиҳаи худро собит сохта, маблағи амалишавии онро низ пешакӣ муайян карданд. бизнес лоиҳаҳои ҷавонон барои рушди соҳаи ҳунармандӣ ва иқтисодиёт равона шудааст. Именно для этого, для решения данной проблемы, мы решили создать мобильное приложение HandyLand. Оно объединяет в себе работы всех ремесленников в одной платформе. муҳаммадфарид шарифов иштирокчии озмуни беҳтарин бизнес лоиҳа мебошад. ихтирои вай дастакҳои дар барои пешгирии ҳар гуна бемориҳои сироятӣ аст. муҳаммадфарид бори аввал аст ки лоиҳа тартиб дода пешкаш намуд. дар айни ҳол ҳамин чиз бисёр ба ҷомеаи мо зарур мебошад, зеро паҳншавии вирус бисёр тез шуда истодааст. барои ҳамин тавассути чунин рӯшгоҳ мо метавонем паҳншавии вирусро камтар кунем. тақрибан барои инвеститсия ба лоиҳаи ман 14 ё 15 ҳазор доллар лозим аст. агар лоиҳаро мо дар лоиҳаи мо комёб шавем, агар тақрибан мо метавонем дар муддати 6 моҳ ё 7 моҳ ҳамин маблағро гашта ба даст биёрем. ин дастакҳои дарро мо бисёртар айни ҳол мо бояд бисёртар ба донишкадаҳо, донишгоҳҳо ё ин ки мактабҳо ё кӯдакистонҳо истифода барем, то ки бисёртар дар ҳамин ҷойҳо рафту омад зиёд мебошад. барои ҳамин бояд аз ҳамин ҷо саҳр кунем, хубтар мешуд. маъсумахон каломова низ иштирокчии озмуни мазкур мебошад. бизнес лоиҳаи вай ташкили толори арӯсӣ аст. мақсади он бо кушодани толори арӯсон дар шаҳри Хуҷанд бо нархи дастрас ва сифати баланд пешниҳод намудани либоси арӯсӣ мебошад. Все свадебные салоны приносят свои свадебные платья из других стран, то есть они экспортируют, а я хочу производить местные. Я уже знаю нескольких швей, как это реализовать, у меня все готово. Вот. Я посчитала, в среднем нужно хотя бы $4200 для начала своего бизнеса. Это будет сначала цех, потом это будет брендовый уже. Мы можем уже, кроме свадебных платьев, сделать повседневные платья для так и женщин, так и для мужчин. Так как в Душанбе уже много национальных дизайнеров, я решила, что более европейские стили будут, потому что свадебные платья я провела мини-опрос между девушек, и мои сверстники уже говорят, что они хотят европейские стили свадеб. аз 20 нафар иштирокчиёне ки лоиҳаҳои худро пешниҳод намуданд, 3 лоиҳа сазовори беҳтарин бизнес лоиҳа гардид. муҳаммадфарид шарифов донишҷӯи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд, Ганҷина Каримова донишҷӯи донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва Нафиса Қобилзода инҳо нафарони ғолиб буда бо идеяҳои худ ки тавассути бизнес лоиҳа муаррифӣ намуданд ғолиб дониста шуданд. гузориши Ганҷина Олимова, Гулҳаё Камолзода ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.